салом дӯстон, моҳи шарифи рамазон рафта истодааст ва ин моҳ барои мардуми мусалмони ҷаҳон моҳи тоату ибодат ва доштани рӯза ба ҳисоб меравад. Ҳамагон аз субҳ то фурӯ рафтани офтоб рӯза нигоҳ медоранд ва худро аз бисёр амалҳо дур нигоҳ медоранд. Дар умум ин вақтро идораи нафси инсонӣ номидан дуруст мешавад. Футболбозони мусалмон низ дар кору пайкурашон новобаста аз бозӣ кардан ин чизро риоя мекунанд, вале баъзе дастаҳо инро намехоҳанд. Новобаста ба ин топ лигаҳои аврупоӣ рӯзаи футболбозонро дастгирӣ мекунанд. Биёед мебинем ки футболбозон дар вақти ҳунарнамоиашон чӣ хел рӯза мегиранд ва чӣ хел бозиҳояшонро ба роҳ мемонанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тақрибан аз 3/1 аҳолии ҷаҳонро мусалмонҳо ташкил медиҳанд. Шумораи бештари футболбозони ҷаҳонӣ низ мусалмон ҳастанду қоидаҳои динашонро риоя мекунанд. Муҳаммад Салоҳ намояндаи хуби мусалмонҳо ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он дар Миср ва Ливерпул ба ҳисоб меравад. ҳамчунин Пол Погба ва Карим Бензема аз муваффақтарин бозингарони футбол мебошанд. Риад Маҳрез бошад дар Манчестер Сити ҷоизаҳои зиёдеро соҳиб мешавад. ин футболбозон ҳамеша дар моҳи Рамазон ҳунари худро нигоҳ медоранду бозиҳояшон зебо ба роҳ монда мешавад. Ҳам кӯшиш барои нигоҳдории ҳолат ва ҳам риояи қоидаҳои динӣ доранд. моҳи Рамазон барои футболбозон монандӣ ба санҷиши бузурге аст, сар карда аз диетаи футболӣ то ба нигоҳдории оби баданашон. Гирифтани истироҳати хуб низ зарурӣ барои онҳо мебошад, махсусан дар вақти зиёд будани бозиҳояшон. Эпидемиолог Абдулазиз Фарруқ қайд мекунад ки 80% мусалмонҳое ки футболбозанд, то боварияшон кам мешавад. 70% онҳо диққати бозиашон коҳиш меёбад ва 60% онҳо қувваи заруриро барои бозӣ кардан намегиранд. ҳамаи ин гуфтаҳо бо нақшабандии хуб олӣ мешавад. Бояд сармураббии дастаҳо нақшаи тамринии худро иваз кунанду футболбозонро дар ҳолати мувофиқашон рӯҳияи хуб диҳанд. ин кор албатта ба бозии зебои футболбозон низ таъсири мусбӣ мерасонад, махсусан дар моҳи Рамазон. Дар ин қатор кӯмаки ҳамдастаҳо низ нақши муҳимро мебозад. Дар бозии байни мунтахабҳои Тунис ва Португалия дарвозабони 23-сола Муез Ҳасан худро бар дуруғ 2 маротиба бемор гирифту вақт кашид ки дӯстонаш рӯзаашонро кушоянд ва роҳат чизе дар ифтор истеъмол кунанд. Вақте Ҳасан дар майдон барои ёрӣ афтида буд, ҳамдастаҳояш барои кушодани рӯзаашон рафтанду об нӯшида қувваи худро барқарор карданд. бозие ки 2-1 пеш аз ифтор буд, 6 дақиқа баъд аз он бошад ҳисоб баробар карда шуд. Чанд рӯз баъд дар бозии муқобили Туркия боз дарвозабон худро ба замин партофт ки дӯстонаш дар канори майдон рӯзаи худро кушоянд. Ҳасан на танҳо дастгирӣ аз бародарони мусалмонаш кард, балки ҳамчунин кӯмакашон кард ки дар моҳи Рамазон онҳо бозии хубашонро нишон диҳанд. имсол дар Англия аксаран сар карда аз Салоҳ, Риад Маҳрез ва дигарон тӯли 1 моҳ рӯза медоранд. онҳо хӯроку нӯшокӣ давоми бозиҳои рӯзона истеъмол карда наметавонанд. бозиҳои шабона барояшон осонтар мегузарад. хушбахтона Премер-лигаи Англия ва доварони бозӣ кӯмаки худро мерасонанд. доварон дар бозӣ вазифа доранд ки бозиро дар вақти намози шом боз доранд, то ин ки бозингарон тавонанд рӯзаи худро кушоянд ва бо қувваи нав ба бозӣ баргарданд. яъне доварон ба бозингароне ки мехоҳанд ифтор кунанд ба вақти муайян иҷозат медиҳад ки онҳо аз бозӣ озод шаванд. ин бори аввал нест ки Премер-лигаи Англия эҳтиром ба ҳама мекунад. 2 сол пеш дар бозии Лестер Сити ва Кристал Пелас бори нахуст бозӣ манъ карда шуд ки бозингарон рӯзаи худро дар моҳи Рамазон дар вақташ кушоянд. ҳар ду даста пешакӣ бо довар мувофиқа карданд ки бозӣ дар вақти даркорӣ боз дошта шавад ва футболбозон Фафана ва Каяна рӯзаи худро кушоянд. дарвозабон Вишенте Гуете тӯбро бар дуруғ аз дасташ афтонид ки Фафана ва Каяна оби мева нӯшанду ба бозӣ баргарданд. Фафана баъдан дар сомонаҳои иҷтимоӣ изҳори ташаккур баён карда ба Гуета, Кристал Пелас ва ба лига барои якдигарфаҳмиашон ташаккур гуфт. ин албатта амали беҳтарин аст ва дар футбол новобаста ба дин, забон ё миллат ҳама дастгири якдигаранд. моҳи Рамазон шояд дар бозиҳои футболӣ каме таъсир расонад, вале дар тартиби баргузории мусобиқаҳо бетаъсир аст. агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайкро зер кунеду навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.